имрӯз вақти он расидааст ки якдигарро кӯмак кунем ва наҷот диҳем. наҷот додан дар кадом самт? дуруди худо бар шумо. салому алайкум. худо шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. бисёр ҷудоии оилаҳо ки шуд, мо хело фикр кардем, устодо хати чӣ бояд кард, чаро ҳар кас ба қадри тавоноӣ хизмат мекунад ба самти худаш, ба равияи худаш. билохира дар ду чиз дармонде мехоҳем атрофи як чизе суҳбат кунем ки ин ҳам бошад сериалҳо. тамоми намуди сериалҳое ки шумо занҳо тамошо мекунед. мардҳои азиз, аз худи ҳозир мегӯем, занҳои худро наҷот диҳед. занҳои худро наҷот диҳед, на аз ину он, аз сериалҳо наҷот бидиҳед. тамоми занҳо, модарон, келинҳо, духтарои хона, хуштоманҳо, ҳама намуди зане ки ҳаст дар мо, шумо бояд аз инҳо дурӣ ҷӯед, ки ба хотири як чизро фаҳмондан, тасаввур кунед як хӯроке ки ҳаст ё ки як мевае ки ҳаст, шумо начашидед, мо бо сухан наметавонем маззаву таъми ӯро барои шумо фаҳмонем. аммо соатҳо лозим аст ки атрофи ин гап занем. кӯтоҳ мегӯем ки худро наҷот диҳед. бениҳоят шуморо чӣ кор мекунанд? ин сериалҳо ба каҷӣ мебаранд. аввалин чанд равияҳо дорад, чанд вайҳо дорад ки ин сериалҳо пеш аз ҳама мегуфт занҳои шавҳардорро чӣ кор мекард? ба маъшуқбозӣ такя мекунад. бибинед ки дар ҳар сериал ҳам шавҳар дорад, ҳам дӯстдошта дорад, ҳам дигар. келинро бо хуштоманд чӣ гуна қасд гирифтан, аз ҳама муҳим бибинед, қасд гирифтана меомӯзад. ин шумо тасаввур намекунед. мегӯед ки на, яке дар зеҳни шумо дар филм ҷойҳои зеборо нишон медиҳад ки баъд аз он шумо ҳам орзу мекунед дар дилатон, аммо шароиттон намебардорад он хона, на ҳама. ё либосҳои зебо, чаро шавҳари ман намехараду вай мехарад, ё ресторанҳо менишинанду як чизҳоеро нишон медиҳанд ки бовар кунед дӯстон, худо шоҳид аст, бисёр чандин солаҳо ин нақшаҳоро мекашанд. баъд чӣ кор мекунанд? пул ҷудо мекунанд ба воситаи филм. ман намегӯям филм бад аст, филм бениҳоят ҷиҳатҳои хубӣ дорад, аммо на ҳамааш. 99% филмҳо чӣ кор мекунад? ҳатто такрор ҳам шавад, ёд дошта бошед, равиши як кишвари дигарро мезанад, забт мекунад, вақте ки мардумаш мехезад ки чаро чунин, ба воситаи як филм тамоми мардум ором мекунад. ана бин мегӯд инҳо ин омода доранд, вай омода доранд, террорист ҳастанд, дигар ҳастанд. одамое ки политикаро хуб медонанд, нағз медонанд. аз ин сабаб ин филмҳо бисёр ба худашон баъд аз тамошо нақшҳо мегузорад, заҳри худро. бинед ки занои бечораи мо бештараш китоб намехонанд, ягон мавъиза гӯш накунанд, ин ҷо нараванд, он ҷо нараванд. чӣ кор мекунанд? бештар вақти холигиашон ба ҳамин сериал тамошокунӣ аст. ҳамин сериал тамошокунӣ гуфтаҳое ки қариб ҳама актёр шудааст, актриса шудааст. мо бениҳоят аз чиз дур шудем. беҳтарин неъмат ки вақт аст, вақти худро беҳуда сарфа мекунанд, беҳуда. худо шоҳид аст, бениҳоят пушаймон мешавед. шояд ин гапҳо на ба ҳама таъсир кунад ва на ба ҳама шавад, аммо мардҳои азиз, боз ҳам мегӯям, бениҳоят бо эҳтиёт бошавед ки ин сериалҳо куллан зиндагии шуморо ноором мекунад, куллан ин зиндагии шуморо хароб мекунад ва бештари ба куҷо меояд? ба ҷудоӣ. аз ин сабаб мо як чанд ваяшон навиштаем. хай биёед пеш аз оне ки хайру хуш мекунем бо шумо, ҳамонро мегузорем, метавонед тамошо кунед, метавонед гӯш кунед, то ки бибинед ки баъдан муфассал мефаҳмонад. гуфтам ки соатҳо лозим аст гап занем, аммо кӯтоҳ ки гуфтем, эҳтиёт кунед аз сериалҳо, эҳтиёт кунед аз ин филмҳо, занҳоро наҷот диҳед. эй диск фурӯшо, эй фалоно, барои 2 сум 3 сум бовар кунед ҷорӣ аст. дар ҳар яки ин шумо низ ҷавобгар ҳастед. шумо ҳам интихоб доред ба монанди зиндагӣ. вақте ки корро овардед, дар дасти шумо аст. мехоҳед одам бикушед ё мехоҳед чӣ кор кунед? сабзиву пиёз пӯст кунеду кори рӯзгорро бибаред. ҳунару зиндагиву маҳорату ҳамаи чизи шумо дар санҷиш аст.
дар ҳама ин шумо ҳам ҷавобгар ҳастед ки тамоми сериалҳои фаҷрро мебиёред ба мардум ҳар ҳафта пешниҳод мекунед интихоб кунед кадом сериалҳо мумкин аст. ва боз мегӯем, мо намегӯем ки на ҳамааш, аммо хело зиёд ҳастанд ки бо сериалҳое ки баъди тамошо чӣ гуне ки моро ба ин самт мебарад, ин самтам меорад. бисёр эҳтиёт кунед хоҳарон, модарони азиз. Худо шоҳид аст, ба хотири дилсӯзӣ мегӯем ва чандин вақтҳо тадқиқот карда омадем ба ин хотир ки шуморо аз ин роҳ наҷот диҳем. худо шуморо нигоҳ дорад. баромад дар охир тамошо кунед, мо муфассал дар борааш суҳбат хоҳем кард. вабои силсила филмҳо сериал. эҳтиёт кунед худро ва фарзандони худро. якум, издивоҷи ғайри хоҳиш ва хиёнат бар шавҳар. дуввум, ошиқбозии занҳои оиладор бо ҷавонон. севум, баъди ҳодисаҳои хубу бад майнӯшӣ кардан ё сигаркашӣ, қасдгирии ошиқ, вайронсозии оила. панҷум, дар аксар силсила филмҳо на хондани китобро нишон медиҳанд ва на эҳтиром бар бузургонро. шашум, тарғиби либосҳо. тамошобинон аз волидайн ва ё шавҳар талаб кардани чунин либосҳое ки сабаби пайдоиши нороҳатӣ дар оила мегарданд. барои ман чунин либосро бигир, оне ки фалон актёр ё актриса ҳунарманд дорад. ҳафтум, намоиш додани маконҳои намоишӣ, ҷойҳои зеборо нишон медиҳанд. тамошобин аз волидайн ва ё шавҳар талаб мекунад ки моро ба саёҳат бар, ба маконҳои зебо, ину он. хулас фаҳмидед. ҳаштум, мард дар хона эҳтироми ҳамсар ки надид, барои айшу ишрат бо духтаре шинос мешавад. ана ҳаёти духтаронро барбод додан. нуҳум, ҷавонон ҳатман бояд дӯст духтаре дошта бошад. дар ҳар филм ҳаст ки ҳамаш бояд нағздидае дошта бошад, ҳатто аз даврони мактаби миёна. хуб таваҷҷӯҳ кунед. даҳум, нақшакашӣ дар куштору ғорат. ёздаҳум, туҳматбозӣ бар дигарон. дувоздаҳум, ташкили гурӯҳҳо ва роҳбари гурӯҳ шудани бозумандтарӣ. сенздаҳум, ҷанг дар мактабҳо. чордаҳум, қиморбозӣ. понздаҳум, бозиҳои пулакӣ дар марказҳои компютерӣ. шонздаҳум, модарро меҳрубон нишон додан ва падарро бадқаҳру арақнӯш. ҳабдаҳум, нақшакашиҳои хуштоманҳо барои вайрон кардани оилаи фарзанди хеш, фарзанди худашон чӣ гуна нақша мекашанд, чӣ корҳо мекунанд. ҳамаи ин хуштоманҳоро омода мекунанд. ҳаждаҳум, ғорат кардани домодҳо аз ҷониби хуштоманҳо. нуздаҳум, нишон додани тарзи бадаст овардани маблағ, аммо тарғиби бераҳмона сарфа кардани пули зиёд. бистум, ба осонӣ фурӯхтани маводи мухаддир ва пули зиёд ба даст овардан. бисту якум, мошинрониҳои ҷавонон ва мастӣ кардани онҳо. бисту дуввум, итоат накардан ба қоидаҳои ҳаракати роҳ. бисту сеюм, ҷанг бо милисаҳо. бисту чору бисту панҷу бисту шашашро дигар шумо пайдо кунед. инҳо оҳиста оҳиста дар зиҳни шумо ҳаминҳоро ҷорӣ мекунанд. тамошобини азиз, сатили обро агар рӯи битон бичошем коре намекунад, аммо агар бо мех як сурохӣ кунем чакида чакида битонро шикоф мекунад. инҳо дар зеҳни шумо ҳамин тариқ ҷорӣ мешаванд. аз мо гуфтан буду мо гуфтем. боқӣ дигар ҳамаш дар дасти худи шумо аст. оилаи хуб мехоҳед фарзандонатон хуб тарбия ёбанд, пас аз баъзан сериалҳо ё филмҳо дурӣ биҷӯед.